Саид Аброров, варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонтар. Акнун дар майдон хоҳем дид 141 рақобати паҳлавони ҷумҳурии кишвари Бразилия. ин бори дигар ифодаи он аст ки ин чеҳра нафаре тасодуфӣ нест. чемпиони Панамерикан дар соли 2020 маҳсуб меёбад. Такабатаке Саид Аброров бояд ҷиддитар муносибат кунад. ҳаракате ки хост бале пуштнокӣ анҷомаш диҳад. ин ҳамон як услуби хос аз Расул Боқиёв ёдгор мондааст. рости акнун баъд дан дар ҷараёни рушди гӯштини ҷудо ин ҳам дар дигар минтақаҳои сайёра боз ҳам маъмул шуд ва мавриди истифода қарор гирифт. ба такабатаке довар шидо дод. паҳлавони 22-солаи Тоҷикистон хилъати кабуд дорад. 15 вохӯрии сатҳи байналмилалиро хотима додааст. дар Тбилиси тавре медонем моҳи марти соли сипарӣ гашта расо 1 сол пеш ба гирифтани медали биринҷии мусобиқоти бонуфус шарафёб шуд. ва дар ҷоми Осиё ҳамёни ҷавонон дар Бишкек медали биринҷӣ дорад чеҳраи намоёни Тоҷикистон. аммо иштибоҳан дар ҳолати бале лаҳзае ки ба сар рафтед. ой гуфтем ку ана ҳамин иллат фарогира шуд. паҳлавони Тоҷикистон Шаҳбоз Саид Аброров ба сар рафтед. хансоки мак ин аз майдон рондан аст. афсӯс бисёр ҳам лаҳзаи муносиб буд. ин ҳолатро мо наметавонем ки такрор бубинем. аммо Саид Аброров чун ба сар рафтид як андаке шубҳа дар дил доштем. нахостем киро ҳам боз ҳам ошкор кунем. аммо чӣ бояд кард акнун?